Тамошобинони азиз, дар иҷа бо шарфҳои новинка ҳастай. 150 сомон, 150 сомон донаш. Ира бинед, новинка. Бисёр хушрӯ, гирбишинай материалаш. Ина байнашон лас. Ина рангош бисёр рангакҳои хушрӯ дора. Кадом ранге хоҳед, ҳастай. 150 сомонӣ. Иёшам ҳамин нархан. Ина бинед. Инам амхе. Ҳамаш лас будиян, 150 сомонӣ. То инамиҷара, то ҳамиҷара 150 суми шарфо. Шарфои фасон. Поёнаш инаи лавош гирбишинаю, байнаш лас. Гулоша бинед. Шёлк да байнаш. Ана ино чандан? Ина юра бине. И ҳамаш гирбишинай. Ёш 140. 140 сомонӣ. Не хушрӯ. 140 сомон. Ана и комбахт чанда? Ай қахшуча. 160 сомон комбахтиш. Органзаи лавошу байниш комбахта, шифон комбахт. Иёшам ҳамин нарха? 160 ия? 160 шида, иём арзон шида. Ина 160, иям 160. Нами комбахтиё 160, ино комбахтҳои тозая, на? Лавош органза доро. Ино 160 буда, комбахтҳои тозаи хушрӯ. На, хулас, дар кор шава, духтарако, метавонед нависе. Ҳамин чизо ҳаста, доставка када метонем ҳамин чизора. Ина ино чанда? Ина иш хушрӯ. И двойной. 130. Я тарафш хеле органза, я тарафш гирбишинай. Тарафи гирбишиншам нишон тиём. На, тарафаш гирбишин. Иш чи? Ҳа, 160, 150 буда. Ина и чи? Ина ё. Ана ино 130. Ай сафед сар карда. И тараф ҳамаш, и сафедам 130 буд? Ҳа, и 150 буд, иш 150. Ина инош 130. Материалҳои ино гирбишинай. Гирбишин. 130, 130, 150, 160. Ина комбахтҳо 160. Хулас, беҳтарин, хушрӯ ҳамашон барои шумо, дӯстони азиз. Дар кор шава, гап занед, ҳамашон ҳамиё доставка доранд. Ина ё бо хушрӯ. Лавошон бархит не, ё чанда? 160 сомон иноям. Иёям 160. Инами боло ҳамаш 160 будай. Кадомай арзонош? Иш чанда? Ҳа, ина иш 130, ина и тараф 150. Комбахтиёш, а? Инамуд комбахтиёш 150 будай. Дизайн. Ана и комбахтиё чанда? Ана инамуд комбахт. А, и ламиражай чи ай? Комбахт 140. Ана баъд, ҳа, ё чандия? Ана инамуд 160. Дидед, мрамрай. И тарафаш бархтай, як тарафаш мрамр двойной. Ҳозир ман расцветкоира шумода нишон метам. Ино 160, 160 сомонӣ будай. Ҳозир расцветкоша наздик карда нишон метиҳам. Марҳамат, ина расцветкои беҳад хушрӯ доштай. Сабзша ҷои хушрӯ, фиолетовый дора, коричневый бо фиолетовый беранг. Анами ранго будай. Аз анами намуд бо, ҳа, бо ин бархтихе. Бархтош тоза? Бархтош королевский бархто будай, диде? Ду тарафа метавонед аз амино дархост кунед. Як тарафаш ҳамхе мрамру, як тарафи дигаш бошад бархт. Беҳтарин. Ҷа бо ягон ранги дигаш аз наздикиё неста, нишон тем аз наздик. Бисёр рангои хушрӯ. И фиолетовый берангакша. Ина и фиолетовиш хушрӯ. Хулоса, духтарако, дер намонед. Нархи беҳтарин барои нами намуд бархат 160 сомон. Ина ина ин намудаш бо ҳастай. Хамелеон будай, диде? Хамелеонай. Иям ҳам хеле бархат. Фасони фасон.